салом тамошобинони азиз, рӯзатон ба хайру шодӣ бошад. Умедвор ҳастем, ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. хуш омадед ба канали мо. меҳмонои нав шуморо низ хушомадид мегӯям. имрӯза видеои мо саволу ҷавоб мебошад. яъне мо як гурӯҳ блогерзанҳои тоҷик байни худ маслиҳат кардем, ки саволу ҷавоб мекунем. аз канали биби оишаи духтарбанози оча ба ман 10 савол омадааст ва ҳозир боша ман ба ҳамон 10 савол ҷавоб мегӯям. аввалин саволе, ки аз канали биби оишаи духтарбанози оча ба ман омадааст чунин аст: маълумоти пурра дар бораи худатон. номи ман Тахмина. ман 35 сола. дар шаҳри Конибодом таваллуд ёфтаам. зан ва соҳиби 3 фарзанди нозанин мебошам. 2 бача ва 1 духтарча дорам. ин буд саволи якум. мегзарем ба саволи дуюм. канали худро ба чӣ мақсад кушодед? канали худро албатта ба мақсади ягон фоида кардану боз вақтамро хуш гузаронидан кушодам. ҳозира вақто тавассути интернет бисёр мардум зиндагии худро пеш мебарад. ин буд саволи дуюм. мегзарем ба саволи сеюм. шумо шавҳаратонро дӯст дошта гирифтаед? албатта дӯст дошта гирифтам, биби оишаҷон, ва дӯсташ медорам ва дӯстдории ман то абад мемонад. мегзарем ба саволи чорум. камбудии зиндагӣ дар чист, ки сафари муҳоҷират кардед дур аз фарзандону ҷигарбандонатон? ба ин савол ҷавоби ман: камбудӣ аслан гӯем набуд. фақат ба хотири зиндагиро хубтар кардану барои ояндаи кӯдакҳо, барои ҳамин дур аз ватан, дур аз падару модар, дур аз фарзандои падар омадаам. ин буд ҷавоби ман. мегзарем ба саволи панҷум. дар зиндагӣ аз чӣ метарсед? дар зиндагӣ аз хиёнат ва аз даст додани наздиконам метарсам. ин буд саволи панҷум. ай канали биби оишаи духтарбанози оча. саволи шашум. шумо то ҷое ки мо медонем, шумо ҳам кор мекунед, ҳам блогерӣ мекунед. шумо дар мушкил нестед ҳардуша баробар кардан? албатта мушкил аст. вақте ки ман аз кор, яъне аз сутка мебиём, омада хоб меравам, баъд мехезам, 2 намуд хӯрок мепазам. хай бо кору бори хона вақти влог кардан намешавад. иншааллоҳ ҳамаш хуб мешавад. ба наздикӣ фарзандаком ки омаданд, дигар ман кор намекунам. баъд дигар ҳар рӯз қатъи фарзандаком влог карда мепартом. саволи ҳафтум. аз дӯсти ҷонӣ хиёнат дидаед? Не, ай дӯстон, хиёнат надидам. дӯстонам ҳамашон вафодоранд. ҳамашон дар пастиву баландии зиндагӣ дар барман дастгирӣ мекунанд. ягон бор хиёнат надидам ва намехоҳам, ки хиёнатро бибинам. ин буд ҷавоб ба саволи ҳафтум. мегзарем ба саволи ҳаштум. кадом намуд хӯрданиҳо ба шумо маъқул? шириниҳо, мевагӣ, сабзавот ё хӯрокҳои гуногун? ман манту, хонума, оши палав, гӯштбирён, мастова, хомшӯрбо, пилмен, гречкапалав, макарон, рассольник, шакароб, қурутоб, голубцы ва ғайраҳоро дӯст медорам. ҳамаи шириниҳо ба ман маъқуланд. аз сабзавотҳо бошад бодринг, помидор, болгарӣ. мевагӣ киви, себ, ананас, апелсин, анор, ангур, шафтолу, клубника, малина, гелос, зардолу. мегзарем ба саволи нуҳум.
оё ба пул хушбахтиро харида мешавад? Бале, бо пул як қисми хушбахтиро мешавад ба даст орид, вале хушбахтӣ танҳо аз пул вобастагӣ надорад. Ин буд ҷавоб ба саволи 9. Саволи 10. духи дӯстдоштаи шумо. Духи дӯстдоштаи ман як чанд намуд мебошад. Якум Ҷордани Голд, дуюм Лусия, сеюм Валентин Юдашкин. дӯстони азиз, ин буд 10 саволе ки биби Оишаи духтарбанози Оча ба ман дода буданд. Умедворам ки ба ҳамаи саволошон ҷавоби маро ба пуррагӣ гирифтанд. Силкаҳои каналшона дар комментарияи якум закрепид мекунам. Марҳамат даромада тамошо кунен ва обуна шавен. Дастгирии шумо пешравии канали мо мебошад. Аллоҳи меҳрубон ҳаматона нигаҳбон бошад. То видеоҳои оянда дар паноҳи Худованди меҳрубон бошем.